Ассалому алайкум, бародари шумост дар канали Таҷик Нахайпи қарор дорем. Бародари азиз, наваки дар телеграм канал галасавани гузашта буд. Нашоти чӣ криптовалюта разбират мекунем. Галасаванида чӣ хеле ки мебинен лайткоин, ама галасаванида бисёр одамо лайткоинро выбират кардан. Маълумот дар бораи лайткоин чӣ гуфтанем, бародаро? Лайткоин чист? Лайткоин падоби биткоин, просто упрощенная модель. Мақсад ки камтар осон кардагӣ буд, транзаксияш тезтар, арзонтар. Эйра китайст ли придумат кардагӣ буд. Вақте ки биткоин биромад, дертаре придумат чӣ? Биткоин и тиллоае, лайткоин и нақра. Камтар транзак ами аналогичнияда. Мисол ҳар 4 сол пас халвинги биткоин мешавад, баъд халвинги лайткоин. Мақсад ки халвинги лайткоини ранги ҳамун биткоин, ами айрӯи биткоин гирифтагия, просто камтар переводош, транзаксияш тезтарая, комиссияш камтар. Да, мақсад ана чӣ гуфтанем, бародаро, барои хариду фурӯши лайткоина дига мисол стоит бихарем ё не. Чӣ хеле ки мебинен халвинги лайткоин 2-08 августа 4 рӯзи дига мондагия, бародаро. 4 рӯз пас насиб боша халвинг мешавад. Чӣ гуфтанем, бихарен, нахарен, теханализ. Мақсад нашоти лайткоин, да, и алткоине. Короче, чӣ гуфтанем, бародаро? Мо медроем так лайткоин нигоҳ мекунем, бародаро. Так моҳаки калонтар мекунем. Нигоҳ кунем, бародаро, тичени ҳар халвинге ки мешавад соли мисол пешинара мегирем. Соли агар хато накунам, соли 19 буд. Точни числоша мебинем. Ози моҳи августа уанива камтар, ами тезтар меравад. Да, мисол пештар меравад, бигем мешавад яки. Так соли 19 моҳи август нигоҳ кунем, бародаро. Пеша инами промежуток, да, амиҷа ба амиҷара пешаи халвинг нархаш хестак. У халвинги просто биржаи чӣ биржаи Binance ки биржаи ёша барои мо ишон наметад. Да, мисол ай вақти листинг ишон метад, ай соли 2017 ишон метад. Барои мо метавонем ки мисол лайткоина дар CoinMarketCap бинем. Ҳар сол мисол пешаи халвинг, мақсад метавонем ки бибинем. Да, соли 17, 16, 15, 14. Ина бародаро соли 15 чем популярен набуд. Ина нигоҳ кунем, бародаро. Ина соли 19 уже пешаи чӣ кардан, ина получается чени 2 моҳ 3 моҳ фақат ғалтидагия. Барои ҳамон одамое ки мисол расчёти ки лайткоина гирифтагиян, ки мисол xmetya 2, 3, 4. Ма чанд бор гуфтам ки бародаро, агар ба шарте ки лайткоин бихеза $120-130 зиёд намехезад. Барои ҳамон расчёти зиёд нагирен. Ози чӣ советон метавонем чӣ кор кардан дар кора, бародаро? Нигоҳ кунед. Трехдневный таймфрейм лайткоин ай $40 то $115, 190-180% уже хестагӣ буд. Ай пастиш. Да, мақсади ман чия, бародаро, ки агар ба шарте ки ози ина тичени як ҳафта, агар ба шарте ки лайткоин ози нахеза, дальнейший чия? Ина мисол метавонем ки лайткоина то халвинга қапен. Халвинг шид я 1 моҳ тоқат кунен. Тичени 1 моҳда агар бародаро нахеза лайткоин, мисол метавонем ки как инвеститсияе ки на долгий срок бимонен, мисол бифурӯшен. Ман совет метавонам ки нимша бифурӯшен, нимша монен. Мисол одамое ки 10 лайткоин доранд, мисол советон метавонам ки
5 бифурӯшед. Иҷа гапае ки мисол ози дани момент мо чия нигоҳ мекунем ки ина моҳакиро нигоҳ мекунем. Нигоҳ кунем бародаро, соли 20 ин аст, соли 17 соли 2021 ин аст, 21. Разницара хит кардесем ки уқа бисёр нест. Ами олтинхай кард, мисол нархи пешинаша зад да. Соли 17 бародаро, соли 20 21. Иҷа медорем бародаро, нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед бародаро, хит кунед ячира. Соли 17 соли 20. Чӣ гуфтанем бародарое ки мисол барои лайткоин тапид мекунам. Ман якта моем ранги шумо оварӣ бародаро, ман тапид мекунам. Ман лайткоина дорам, харидам, мехарам. Мақсад чия бародаро ки ози халвинг мешавад. Пеша халвинг бояд нарх мехест. Вақтиҷа шумо бояд $40, $50, $60 то $80-90 бояд мегирифтед. ози одамое ки мисол барои долги инвеститсия биган бародаро, марҳамат метавонед ки бихарен. Ман шуморо ишон додам ки мисол одамое ки чиста тапид мекунанд барои лайткоин накунем бародаро, не стоит, рискш беҳад зиёд. Обязательно мисол совети маро гӯш кунем бародаро ки як чӣ мегӯям, шумо бояд бифаҳмед чем лайткоин, биткоин и перспективнитарак. Барои ҳамун чӣ кор мекунем бародаро, метавонем ки мисол чем аппарат нахарен, мисол майнинг накунем, асик пасик нахарен. Мақсад ки шумо метавонед ки 3-4 лайткоина бимонед на долги срок, бимонеш беста. Не ки бародаро бисёри эмиссиятна мисол чем лайткоин хубаш да биткоин меқапем бародаро. Случай ози халвинги биткоин мешавад соли дигар. Бо фаромӯш накунем ки чӣ хеле ки лайткоин течении 4 моҳ да, течении 4 моҳ нигоҳ кунем бародаро, ин тапид кард даже зиёд. Ина кай буд поёнаш? Так 6 моҳ, моҳи 6-22 хестана сар кард. Течении ина моҳи 6-23 уже бародаро 1 сол фақат тапид кардагия хестагия ба халвинга. Дидем чӣ хест? Ана михелани биткоин мехеза бародаро. Пеши халвинг уже биткоин тапид мекуна. Ози вақти бигем мешава, ози вақти биткоин тапид мекуна бигем мешава бародаро. Барое ки ай соли дигар мо халвинги биткоин дорем. Чӣ хеле ки лайткоин хеста ки постепенно, биткоинам хеле постепенно мехеза. Барои ҳамун чӣ мегӯям бародаро ки мисол барои лайткоин тапид мекунанд 50% сумшон да лайткоина бародаро бифурӯшен. Нами мисол уверен ки бошен ки мехеза. Бинед чӣ кунед? ози камтар дошта бошем, биқапенаш, нафурӯшен. Ози халвинг нашидоли, халвинг мешавад, нигоҳ мекунем история чӣ хел мешавад. уже моҳи августда нигоҳ мекунем ситуатсия чӣ хел мешавад. ай 15 ба 30 нигоҳ мекунем моментора. Агар нашид мефурӯшем. Мисол 3-4 мемонем ки агар оянда ки ба шарти ки ягон памп кишид сразу ягон сум фоида бинем. Не ки бародаро совети ма ки чӣ совет метавонам бародаро, ами одамое ки мисол ози лайткоина қапидагиянд, марҳамат, шумо метавонед ки камтар сабр тоқат кунед. на днях чӣ гапо мешавад, барое ки лайткоин халвинг накарда. Халвинг мешавад, нигоҳ мекунем ситуатсияра. ман уверенам ки бисёри одамое ки лайткоин доранд во нафурӯхтаанд, ҳама қапидагиянд. оз даже халвинг мешавад, баъд халвинг мисол қимттар мешавад, добават карда бо одамо мехаранд. барои мо реаксияи рынка нигоҳ мекунем. Нашоти лайткоин бародаро фаҳмондамтон ки монетаи падоби биткоина, просто камтар улучшенный версияи. барои ҳамун чӣ гуфтанем ки бародаро чӣ хеле ки ҳаст ҳам хел лайткоина биқапен, тапид кунен. фақат ози айни чи ози вақти коррексия бояд бишавад. нигоҳ мекунем ози ку агар ба шарти ки халвинг бишавад рынок бояд, мо ҳама вақт бояд яхе показатель набоша. охе мо ина мисол соли 19 баъдаи халвинг фуромад, соли 15 баъдаи халвинг фуромад, соли 23 бояд баъдаи халвинг нафурояд бародаро. ози манипуляция мешавад. Мақсад чӣ хеле
ҳама мегирад шартид мекунад лайткоин ки ози халвинг мешавад, ҳама мегирезане ки рынок набарод меравад, рынок ҳама вақт против талпа меравада. барои ҳамин бародаро нашоти ҳами фаҳмонамтон ки лайткоин дошта бошем, биқапем бимонем беста, камтар не ки агар ба шарти ки оҷада одамои ҳастае ки вообще лайткоин надоранд, яке ябора хариданиам $300, $500, $600 бародаро $100 да бихарен, $400 гаша биткоин да бимонед. оли халвинги биткоин ози уже накопление меравад, ози уже ҷамъ мекунад. ман гарантиятон метавам соли дигада уже ценаи стариша мезанад 60, 70, 80 ё бахайран 800,000 зиёд нахезад. барои ҳамин бародаро чӣ гуфтаниям, нашоти лайткоин фаҳмондатон чияй, стоит гирифтанаш ё не, иш уже ихтиёри худтон. ман 3 монетаи лайткоин дорам, намефурӯшамшон, қапидагишонам бестан. бо нигоҳ мекунам агар камтар арзон кишид бо ягонтаи дига мехарам. насиб бошад ба наздикӣ бо ман чанд бора мегӯям холодный кошелёк мегӯям ҳӯй мекунем ки бачаҳо бинанд. холодный кошелёк ҳӯй карданаш бародаро ҳичи нестай, 2 кара 2 4 бигем мешавад. нигоҳ кунед бародаро, кошелёки 1 инч ина даромадам. чӣ гуфтаниям бародаро, холодный кошелёк ягон сум намегирад, комиссияш BNB қатъияй. ина ман дар шотам чизе дорам, ина Flow парфтагӣ мишонаш наметад $41 да. Shiba Inu да $12 да. Ref кама хайриф патерека гайриф холи насиб боша мехезонам. нигоҳ кунед бародарое ки бисёр чиза намедонанд, нигоҳ кунед GPT chat бародаро чӣ гуфтанем нашоти GPT chat, дар шоти ман $6,500 агиҷо $6,500 пайдо шид. мисол монетаи беспантови ки ягон чӣ надорад бародаро, ин монетара мара просто падарка додагиянд. падарка чӣ? хакеро просто дар шотат мепартоянд, дидиш $6,500 чикор мекунӣ? меҷиқиш болош намеҷиқӣ, выводид мекунӣ бародаро. вақти выводид карда разрешение кошелёк даркорад, разрешениеро метиҳӣ, хакеро сумота полный медозданд. хеле монетаҳоро дидем бародаро, игнорировать не, тоже ҳамин $530. кадоми иё бародаро монетаҳое ки савдо нестанд, аммо иёро обналичить карда намешавад. оз ман агар ба шарте ки медорам разрешение мекунам ки мисол выводид кунам амира отправить, да ина отправить мебирояд. нигоҳ кунед бародаро, ман вақти отправление мекунам разрешение доступ мегӯяд, доступ кошелёк дар вақти доступа метиҳум мара сумома медозданд. да барои ҳамун чӣ гуфтанем бародаро, вақте ки дар кошелёкотон амтари чизо пайдо мешавад, илтимос худтонро гум накунед, выводид накунед, нарасен чизеро ки нахаридед нарасен бародаро, ки ҳамин сумое ки доред аз даст метиҳед, дига баъд ягон чӣ намекунед. барои ҳамун обязательно бародаро дар кошелёкотон ягон монетаҳое пайдо шиданд, непонятне, илтимос лезид накунед. барои ҳамун бародаро обязательно так телеграм канали мода подписаться кунед. бародаро қати чақчақ мекунем, бародарои активни ҳастанд. барои ҳамун обязательно дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинед ягон реклама нестай, пирамида нестай. одамои пирамида рӯй мекунанд, прошайте, телеграм канал мумкин неста реклама кунед. барои ҳамун бародаро ина чӣ хеле ки мебинед ман ишонтон додам. ин ҷа бачаҳо қад чақчақ мекунед, ина правилаи группа бародаро, реклама манъ шудааст, скриншоти группаҳо, ютуб дигаву дигааш бародаро, дар ин ҷа реклама нест, фақат дастгирии бародароай. обязательно бидоред, насиб боша бо як голосование дига зада мекунам разбор монет. барои ҳамун чӣ гуфтанем бо бародарон нашоти ман бисёр дома гуфтам нахарен, ферес ставка дорад. чӣ хеле ки мебинед ягон гап нашид, ҳама медонистанд ки ставкаро чанд қабл мехезонанд. барои ҳамун рынок ҳичи ушатат нашид.
ку ждат мекунем. Иншоалло худо бебол накуна. Инфляция США дигаву дигаш мебарад, рынок мехеза. Сумо меояд обязательно бародаро чем пирамида дуромадан дигаву дигашда криптовалютаро бихаред. Ози беҳад криптовалютаро нигоҳ кунед бародаро. Криптовалютао ба нархи шоколад не бародаро. Обязательно хеле нарх қатибат оянда намебинем бародаро. Хеле нарха оянда намебинем. Ма ба ёд дорум, ма худам лично ба ёд дорум ки ма токени Solanaро $240 харида будам. Бародаро $240. Эфириума $4000 харида будам. Чӣ монеторро бо харидагӣ будам? Axie Infinity. Ина нигоҳ кунед бародаро. Ма чиро харидагим? Анамира ма $160 харидагӣ будам бародаро. Ба ёд дорум. Нигоҳ кунед бародаро. Ина примерно $160 харида будам, фурӯхтумаш. Баъд коррексия рафт. Пешаи ма $140 харида будам, ба $160 харидам ва коррексия рафт сини поён. Барои ҳам ма чӣ гуфтанӣ бародаро? $6 копейка. Представить кунед бародаро ки мисол як ресторанча нарафтед нахӯрден, ягон столови нарафтед нахӯрден, катагарӣ накардем бародаро. Як Axie Infinity хариден. 2 сол 3 сол пас агар игра развития куна, айҷа бача сумя телефона мебурӣ баст нестай. Барои ҳам ма чӣ гуфтаним бародаро ки обязательно криптовалютаро бихарен, дар Тоҷикистон развиватсияш кунем ки одамо бидонанд. Бисёри давлатое ки ба кунзагӣ нашоти криптовалюта, Селвадор давлати қарздор буд, чӣ буд, ба кунзагӣ буд. Ози яке аз давлати пештарини ки биткоинро дастгирӣ мекунад мебара Салвадор бигем, Салвадор. Барои ҳам бародаро обязательно подписаться кунед. Телеграм каналда подписаться кунед. Ҳамаи пацанакоро дастгирӣ кунед. Бисёраш P2P мега. Бачаҳое ки P2P торговля мекунанд, чӣ мекунанд, илтимос группада подписаться кунед, бачаҳоро дастгирӣ кунед, ёдшон биден. Фьючерсда лезид накунед, суматона даст метен. Обязательно бародаро и группа закрития. Ҳаматон метавонед чӣ чизи бифоатон бинависен. Барои ҳамун бародаро шукрона аъло, ҳаматон беҳтарини пацанои группа. Барои чӣ як чида уважение, як чида респект, на чӣ хеле ки ден пацано фурметан чӣ гапора ки ма як чида дар ҳамин группа беҳтарина ки ягон хати ягон ақорат, ҷанг, дигаву дигар шидагӣ нестай. Худованд нашавад хеле коро бародаро. Ита дастгирӣ кунед. Мо бояд ҳама каса якҷоя бошем. Барои мо обязательно бародарое ки дар YouTube тамошо мекунед, класса биҷиқинед, Телеграмда подписаться кунед, якдигарро ёрдам битем. Худо нигаҳбонтон бошад.